дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамкориҳои сиёсиву иқтисодии Тоҷикистону Шветсия густариш меёбанд. Раҳмонзода гуфт, ба наздикӣ тӯҳфаи президент ба Мурғобу Ванҷ ирсол мешавад. Чист он? муроҷиати расмии Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе 2500 ниҳол мешунонанд. Пашинян эълон кардааст, ки аз қудрат даст намекашад. амрико ба зуддӣ нерӯҳояшро аз Ироқ ва Афғонистон ихроҷ мекунад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Атамуллоева. салом. вазирони корҳои хориҷии ду кишвар Тоҷикистон ва Шветсия дар суҳбати онлайнӣ роҳҳои густариши муносибатҳои ин кишварро баррасӣ карданд. мулоқоти вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо вазири корҳои хориҷии подшоҳии Шветсия Ан Линде тариқи видеоконференсия баргузор гардид. дар ин бора вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон гузориш медиҳад. намояндагони ду кишвар густариши муносибатҳоро дар ҳошияи стратегияи нави Иттиҳоди Аврупо баррасӣ карданд. робитаҳои дуҷонибаи кишварҳо ва ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ мавзӯъҳои маҳварии ин суҳбатро ташкил дода, ҷонибҳо ҳавасмандии худро ба таҳкими бештари ҳамкории мутақобилан судманд дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, маориф ва муҳити зист ва дар чаҳорчӯби стратегияи нави Иттиҳоди Аврупо дар Осиёи марказӣ баён намуданд. тавзеҳ медиҳад манбаъ. Абдуҷаббор Раҳмонзода, ёвари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, хабар дод, ки ба наздикӣ тақсимоти китоби тоҷикон байни сокинони кишвар аз ноҳияҳои Ванҷ ва Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон оғоз мешавад. дар рӯзҳои наздик ба ин ноҳияҳои дурдасти мамлакат корвони мошинҳо бо тӯҳфаи бебаҳои роҳбари давлат раҳсипор хоҳад гардид, гуфтааст Раҳмонзода зимни ҷаласаи кории комиссия ҷиҳати марҳила ба марҳила тақсим кардани китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров. то имрӯз аз ҷониби нашриёти муосир китоби тоҷикон бо теъдоди 15 000 нусха ба нашр расидааст. китоб бо теъдоди 1 600 000 нусха ба таб хоҳад расид. ёдовар мешавем, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи охирон дар паём супориш дода буданд, ки китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров нашр ва ба ҳар як хонавода тақсим шавад. дар шаҳри Душанбе бештар аз 2500 бех ниҳол мешунонанд, гузориш медиҳад Ховар. бинобар иттилои манбаъ, дарахтонро Кумитаи ҳифзи муҳити зисти ҷумҳурӣ дар пайи муроҷиатномаи раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мешунонанд. дарахтони сӯзанбарг дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва дигар мавзеъҳои муайян гардида шинонида хоҳад шуд. гуфта мешавад, аллакай кормандони кумита бо иштироки раиси он дар хиёбони Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҳашари ниҳолшинонӣ баргузор карданд. Никол Пашинян рӯзи Душанбе дар саҳифаи фейсбукиаш навиштааст, ки зӯроварӣ ва даъват ба он ба вижа хушунати мусаллаҳона ба ҳеҷ ваҷ якроҳи амал буда наметавонад ва мухолифон бояд аз ҳама гуна амалҳои хушунатомез худдорӣ кунанд. иттилоъ додааст радиои Садои Хӯросон ба нақл аз хабаргузории Фаронса. дар як тазоҳурот дар Ереван Эдуард Шармазанов, яке аз чеҳраҳои аслии асҳоби мухолифи давлат, гуфт, ҳатто як соати бештар ҳузури Пашинян дар сари қудрат таҳдиди мустақим ба амнияти мо ва мардуми мост. эътирозгарон баъд аз имзои тавофуқ Пашинянро ба дурӯғгӯӣ, хиёнат ва куштори нерӯҳои арманӣ дар Қарабоғи кӯҳӣ айбдор мекунанд. ба нақл аз CNN, ду мақомдори расмии Амрико эълон карданд, ки ин ҳафта дастури расмии Доналд Трамп, президенти ин кишвар, барои оғози хуруҷи бештари нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон ва Ироқ содир хоҳад шуд. иттилоъ додааст радиои Садои Хӯросон. бинобар иттилои манбаъ, ин мақомдорони амрикоӣ гуфтанд, ки Пентагон бо судури иттилоие ба фармондеҳони низомӣ дастур дод теъдоди сарбозони амрикоӣ дар Афғонистон ва Ироқро коҳиш диҳанд. акнун тақрибан 4500 нерӯи амрикоӣ дар Афғонистон ва 3000 нерӯ низ дар Ироқ ҳузур доранд ва бар асоси ин фармон шумори нерӯҳои амрикоӣ дар Ироқ ва Афғонистон ҳар кадом ба 2500 нафар коҳиш хоҳад ёфт. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таҳниятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.